баъзан ҳолатҳое мешавад ки дар кӯча меред, дар даст сумка, лекин телефонро идора кардан каме барои шумо душвор аст. Чӣ хел телефонро бо як даст удобна идора кунем? iPhone, Samsung ва Redmi. Марҳамат, тамошо кунед. мехоҳам ки як чизи муҳимеро бароятон расонам. Касоне ки идея доранд ва намедонанд корро аз куҷо сар кунанд, касоне ки мехоҳанд ки аз интернет пул кор кунанд, блогер шаванд, мехоҳанд сатҳи зиндагии худро иваз кунанд. мо як дарси онлайнӣ бепул ташкил кардага ҳастем ки рӯзи 1 июн баргузор мегардад. шумо яъне аз хонаи худ шишта метавонед бо телефонҳои худ ин дарси моро тамошо кунед. дар он ҷо яксан специалистҳои ҳар соҳаҳо даъват кардага ҳастем. агар касоне ки иштирок кардани бошанд, марҳамат ба ин телеграм группаи мо дароед, силкашро дар описанӣ мегузорам ва вақти дарси моро аз ҳамон ҷо метавонед ки гиред. дар аввал аз Redmi, Samsung, баъд iPhone. дар поиски настройки Redmi аднои рукой ба пункти поён дароед. аз ин ҷо ҳаҷми экранро метавонед интихоб кунед. беҳтараш ба 4 гузоред. управление аднои рукой гиронед. кнопкаи мобайнро дошта ба рост кашед. метавонед телефонро бо як даст истифода кунед. аз поён ба тарафи чап тела диҳед ҳам мешавад. дар ҷойи холии экран як бор занед. экран боз калон мешавад. дар поиски телефони Samsung ҳам аднои рукой ба ин режим дароед ва ин функсияро гиронед. боз ба болои ин пахш карда ба кнопка гузоред. камтар удобна мешавад. акнун кнопкаи мобайнро ду бор пахш карда метавонед телефонро осон бо як даст истифода баред. ин стрелкаро пахш карда ба тарафи чапи экран бурдан мумкин аст. кнопкаи мобайнро ду бор пахш кунед, экран ба ҳолати аввала бармегардад. акнун мегузарем ба телефони iPhone. дар поиски настройкаи iPhone удобни касание удобни доступро гиронед. аз поёни экран программаро ба боло бурда сахт поён кашед. ними экран мешавад. агар дар як бор нашуд, бо диққат аз рӯи видео тамошо карда, боз ҳамин тавр аз поёни экран программаро ба боло баред ва сахт ба поён кашед. албатта ки мешавад. агар айфонҳои кӯҳна бошад, кнопкаи мобайнро ду бор пахш кунед. хуб дӯстон азиз, ин буд видеои навбатӣ. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед. хайр.